ҷаҳон намудҳои зиёди калтакалосҳо мавҷуданд. баъзе намуди калтакалосҳо хатарнок ва бархеаш безарар мебошанд. калтакалосҳо мавҷудоти воқеан аҷибанд. аввалин калтакалосҳо дар рӯи замин чанд сад миллион сол пеш пайдо шуда буданд. бисиликҳо метавонанд дар рӯи об қадам зананд, дақиқтараш медаванд. намудҳои дигари калтакалосҳо гекконҳо қодиранд дар панҷаҳои худ вазнеро ки аз худашон хело зиёд аст бардоранд. ҳатто калтакалоси вазнаш 50 грамм ашёи 2 килограммаро бардошта метавонад. калтакалосҳо дар ҳама қитъаҳо ва ҷазираҳо зиндагӣ мекунанд ба истиснои Антарктида. чуноне маълум аст, калтакалосҳо ҳангоми аз даст додани думашон боз думи нав мебаронанд, аммо он нисбат ба пешина кӯтоҳтар мешавад. калтакалосҳо бо тамоми қувва думи худро газида ҳалқаеро ташкил медиҳанд ки кушодани он душвор аст. бо ин тарз онҳо худро аз душман муҳофизат мекунанд. калтакалосҳо аз сабаби хусусиятҳои сохтори ретина олами атрофро бо рангҳои норанҷӣ мебинанд. мисол, ба аксари ҳайвонот олами атроф сиёҳ ва сафед менамояд. бузургтарин калтакалосе ки ҳоло мавҷуд аст аждаҳои комодо мебошад ки вазнаш то 80 кило ва дарозиаш беш аз 3 метрро ташкил медиҳад. дар гвинеяи нав калтакалосҳое зиндагӣ мекунанд ки хуни онҳо сабзанд. хурдтарин калтакалосҳо дар рӯи замин гекконҳо мебошанд ки дар ҳиндустони ғарбӣ зиндагӣ мекунанд. вазни ин намуд ҳамагӣ 1 грамм буда, дарозии баданаш ба ҳисоби миёна ба 33 миллиметр мерасад. дар сайёраи мо танҳо 2 намуди калтакалоси заҳрдор мавҷуд аст. узи ламс дар калтакалосҳо забон мебошад. аксарияти калтакалосҳо ҳеҷ гоҳ ба назди тухми худ барнамегарданд, зеро онҳо ҳифзи насли худро зарур намешуморанд. калтакалосҳо одатан намудҳои гуногуни хазандагонро дар бар мегиранд, зеро ин гурӯҳ таърифи дақиқ надорад. дар кишварҳои осиёи ҷанубию шарқӣ даҳон намуди калтакалосҳои хурдро вохӯрдан мумкин аст. дар саросари ҷаҳон зиёда аз 6900 намуди калтакалосҳо маълум аст. дар воқеъ эҳтимоли зиёд будани онҳо вуҷуд дорад, зеро ҳатто дар замони мо таҳқиқотчиён ҳар сол намудҳои навро кашф мекунанд. калтакалосҳои бепод низ ҳастанд ки назар ба морҳо аз ҷиҳати беруна фарқ намекунанд. бисёре аз намудҳои ин хазандагон метавонанд думи худро партофта даррандаро парешон кунанд ва гурезанд. буқаламунӣ ягона калтакалосҳое нестанд ки метавонанд ранги худро тағйир диҳанд. дар минтақаҳои шимолии амрикои шимолӣ ва авроосиё ин махлуқот вона мехӯранд. калтакалосҳои дудумдор низ во мехӯранд. сабаби дудум доштани калтакалос дар он аст ки дар ҳолати думи нав инкишоф карданаш думи кӯҳнаро пурра намепартояд. аз ин рӯ думи нав дар назди думи пешина месабзад. дар аксари намудҳои калтакалосҳо ҳангоми фарсуда шудани дандонҳояшон дандонҳои нав мерӯянд. агар шароити муҳит номусоид гардад, калтакалосҳо хоб мекунанд. баъзе намуди онҳо асосан шабгард мебошанд. масалан, комодо рӯзона шикор карданро афзалтар медонад ва калтакалосҳои хурд бошанд, аксар вақт пас аз торикӣ ба шикор мебароянд. дар осиё калтакалосҳо мавҷуданд ки дар болои дарахтон умр мегузаронанд ва дар тарқишҳои пӯсти дарахтон тухм мегузоранд. ҳамаи калтакалосҳо гоҳ-гоҳ пӯсти кӯҳнаи худро мепартоянд.
баъзе намудҳои калтакилосҳое ки дар биёбонҳо умр мебаранд тамоми умр беоб зиндагӣ карда метавонанд. онҳо тамоми намии заруриро аз ғизои худ мегиранд. танҳо як намуди ин махлуқ шино карда метавонад. инҳо калтакилосҳои баҳрии галапагос мебошанд. дар калтакилосҳо баъзан тағйирёбии ранги пӯст ғайриихтиёрӣ аст ки аз стресс ё масалан тағйирёбии ҳарорати муҳити зист ба вуҷуд меояд. тарзи тавлиди насли онҳо вобаста ба навъҳои мушаххас фарқ мекунанд. дар байни калтакалосҳо ҳам мавҷудоти тухмгузор ва ҳам ҳайвонҳои зиндазой ҳастанд. беистисно ҳамаи калтакалосҳо суроғаи гӯш доранд. бинобар ин онҳо бархилофи морҳо ношунавон нестанд. вақте ки мо ба ҷои менигарем ҳамеша ҳарду чашмонамон ба як нуқта таваҷҷӯҳ мекунад ва мағзи мо ин маълумотро коркард менамояд. ҳамин гуна буқаламонҳо аз инсонҳо фарқ доранд. мисол онҳо метавонанд дар як вақт ба ду самти гуногун нигоҳ кунанд. дар аксари намудҳои калтакалос майна танҳо тақрибан 1% вазни баданро ташкил медиҳад. гарчанде ки истисноҳо вуҷуд доранд. дар буқаламанҳо ва агамалар дандонҳо як маротиба месабзанд. тақрибан 95% ҳуҷайраҳои бадани инсон аз бактерияҳо иборат мебошанд. аксарияти онҳо дар меъдаю рӯдаҳои инсон инчунин дар пӯст зиндагӣ мекунанд. ҳуҷайраҳо сохтори махсус доранд ки органелҳо ном доранд. вирусҳо умуман ҳуҷайра надоранд. ин организмҳо на зинда ва на мурдаанд. ҳуҷайраҳое ки сохтор ва вазифаи умумӣ доранд бофтаҳои хело гуногунро ташкил медиҳанд. ҷисми одами калонсол тақрибан аз 100 триллион ҳуҷайра иборат аст. бо вуҷуди ин як тахмин аст. маълумоти ДНК дар ядрои ҳуҷайра нигоҳ дошта мешавад. аксарияти ҳуҷайраҳои тамоми узвҳои бадани инсон дар майна ҷойгиранд. шумораи онҳо тақрибан 14 миллиард аст. вақте ки ҳуҷайра вайрон ва ё ба ягон намуди сироят дучор мегардад, он тавассути раванде ки апоптоз ном дорад худ нобуд мешавад. апоптоз барои таъмини рушди дуруст ва назорати раванди минтозии табиии бадан фаъолият мекунад. ҳар рӯз садҳо ҳазор нейронҳо дар мағзи сари одам аз 25 сола калонтар мемирад. андозаи аксарияти ҳуҷайраҳо аз 1 то 100 микрометрро ташкил медиҳанд. пеш аз ихтироъ кардани микроскопҳо омӯзиши онҳо имконпазир буд. давомнокии умри ҳуҷайраҳои бадани инсон гуногун аст. онҳое ки эпителӣ, сатҳи дарунии рӯдаҳо ва меъдаро ташкил медиҳанд ҳамагӣ чанд рӯз зиндагӣ мекунанд, дар ҳоле ки нейронҳои майнаи сар 10 солаҳо зиндагӣ менамоянд. ҳуҷайраҳо ба ду намуд эукариотҳо ва прокариотҳо тақсим мешаванд. эукариоти калонтарин аз хурдтарин тақрибан 10 маротиба калонтар аст, аммо ба ҳар ҳол хурдтарини эукарит аз прокариотҳо калонтар аст. ҳуҷайраҳое ки бадани инсонро ташкил медиҳанд тақрибан ба 230 гурӯҳи гуногун тақсим мешаванд. синну соли қадимтарин ҳуҷайра 349 миллиард сол ҳисоб карда мешавад. ин аз худи сайёраи мо чандон ҷавонтар нест. илме ки ба омӯзиши ҳамаҷонибаи ҳуҷайраҳо машғул аст, ситология нида мешавад. ин яке аз шохаҳои биология аст. тақрибан 10% ҳуҷайраи бадани инсон тӯли тамоми умр нигоҳ дошта мешавад ва 90% боқимонда доимо иваз мешаванд.
булудҳо танҳо дар нимкураи шимолӣ мерӯянд. дар маҷмӯъ дар ҷаҳон тақрибан 600 намуди ин дарахтҳо мавҷуданд. дарахти булуд мева дорад. сарфи назар аз майдонҳои бениҳояти васеи Русия, танҳо як намуди булуд педункулят дар он ҷо ба миқдори зиёд мерӯяд. булуд боҷи гаронтарини ҳезум дар ҷаҳон аст. он танҳо дар муҳити табиат пайдо мешавад. маҳз ҳамин дарахтон дар нишонҳо нисбат ба дигар дарахтон бештар вомехӯранд. дар ҷангалҳои қисми аврупоии Русия булуд хело зиёд аст, аммо дар бешаи Сибир онҳо қариб ҳеҷ гоҳ ёфт намешаванд. фақат 0,1% барги ин дарахт месабзад. боқимондаро ҳайвоноти ваҳшӣ ва ё ҳашароти гуногун мехӯрад ё ин ки бо мурури вақт пусида мераванд. дар Антарктида ва Австралия дарахтҳои булуд во намехӯранд. аксарияти навъҳои гуногуни ин дарахтон дар наздикии баҳри миёназамин мерӯянд. дар тӯли умри худ рушд мекунанд, аммо афзоиши онҳо одатан дар синни 150-200 солагӣ қатъ мегардад. дарахти булуд метавонад то 2000 сол сабзиш дошта бошад. ин фосила хело зиёд аст, аммо рекорд будан наметавонад, зеро санавбарҳо метавонанд зиёда аз 5000 сол нашъу-намо ёбанд. ин дарахт ҳам дар ҷойҳои кушод ва ҳам дар ҷангалҳои хело зич мерӯянд. дарахти булуд миқдори зиёди обро истеъмол мекунад, дар як рӯз то 180-200 литр.